ҳукумати мамлакат варзишро ҳамчун яке аз самтҳои асосии сиёсати иҷтимоии давлат эътироф намуда, барои пешрафти он ҷалби васеъи сокинони кишвар бо мақсади оммавигардонии варзиш, солимгардонӣ ва тарбияи ҷисму рӯҳи солим тадбирҳои муассирро амалӣ мегардонад. Албатта, барои амалигардонии ин сиёсат воситаҳои ахбори омма, хусусан телевизион, нақши бориз дорад. Инро ба назар гирифта, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарори таъсисдиҳии муассисаи давлатии телевизиони варзишро қабул кард ва санаи 1 марти соли 2016 бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муассисаи давлатии телевизиони варзиш расман ифтитоҳ гардид. Инак аз фаъолияти шабака 4 сол пур мешавад. Дар ин муддати хеле кӯтоҳ телевизиони варзиш ба дастовардҳои шарафёб гашт, ки дар таърихи журналистикаи мамлакат бесобиқа унвон мегардад. Дар шабака аз рӯзҳои аввали фаъолият кормандони ҷавон ва аксар донишҷӯёни соҳаҳои мухталиф ба кор ҷалб шуданд, ҳарчанд ягонтои онҳо аз мактаби махсуси журналистикаи варзишӣ нагузаштаанд, аммо дар як муддати кӯтоҳ тавонистанд мавқеи худро пайдо намуда дили ҳазорҳоро тасхир намоянд. тавзиёти худро аз бозии дастои Спал ва Ювентус оғоз мекунем, ки ин дасто дар варзишгоҳи дар ин муддат рӯзноманигорону мухбирони шабакаи варзиш аз ҷараёни бонуфузтарин форумҳои варзишии сайёра, аз ҷумла бозиҳои Олимпии Рио 2016, бозиҳои Осиё дар иншооти сарпӯшидаи Ашхобод, бозиҳои ҷаҳонии кӯчиён, бозиҳои Осиё Ҷакарта 2018, чемпионати Осиёи ба футбол миёни мунтахабҳои наврасон ва ҷавонон, чемпионати ҷаҳон 2018 оид ба футбол ва даҳҳо мусобиқоти дигар сафар карда гузоришу барномаҳои ҷолиб таҳия намуданд, ки дар таърихи шабакаҳои телевизионии кишвар назир надоранд. мо гурӯҳи хабарнигорони муассисаи давлатии телевизиони варзиш дар макони баргузории ин мусобиқа, яъне Бразилия, қарор дорем ва мекӯшем хабарҳои муҳиму саривақтиро аз ҷараёни баргузории ин мусобиқа ва иштироки ҳайати мунтахаби наврасони кишварамон дар чемпионати ҷаҳон пешниҳоди бинандагони худ кунем. моҳи январи соли 2019 боз як дастоварди бузурги дигар дар соҳаи телевизиони кишвар аз ҷониби кормандони ин муассиса роҳандозӣ шуд. шорехони футбол Бобохол Муродзода ва Фаридуни Шарифзод аз шаҳри Олмалиқи Узбекистон ба таври мустақим ҷараёни бозии даври муқаддамотии Лигаи Чемпионҳои Осиё байни дастаҳои АГМК-и Узбекистон ва Истиқлоли Тоҷикистонро шарҳ доданд. Чунин таҷриба ҳатто дар даврони пойдории Иттиҳоди Шӯравӣ дар соҳаи мазкур рӯи даст наомада буд. шабака ҳуқуқи инъикоси топ 5 чемпионатҳои футболи Аврупо, мусобиқоти Лигаи Чемпионҳо, Лигаи Аврупо ва Суперҷоми УЕФА-ро дорад. мушоҳидаҳо нишон доданд, ки тӯли як ҳафта тахминан то 20 бозии футбол мустақиман ба эфир дода мешавад ва аз ҳама муҳим, аксари ин бозиҳо бо забониноби тоҷикӣ аз ҷониби шореҳон Аловиддин Буриев, Бобохол Муродзода, Парвизи Маҳмадамин, Гулрӯз Худоназарзода, Фаридун Аттоев, Меҳровари кишвар, Иномиддин Шарифзод ва дигарҳо шарҳ дода мешаванд. шабакаи варзиш аз ҷараёни студио ҳам ин рақамро пайгирӣ мекунад. бозии баскетбол низ аз ҷумлаи барномаҳои сертамошобин ба ҳисоб меравад, ки дар шабака рақобатҳои мусобиқаи бонуфузи Ассотсиатсияи миллии баскетбол бо забони тоҷикӣ пешниҳод карда мешавад. шореҳи ин навъи варзиш Абдунасим Сатторов мебошад. баскетбол дар Тоҷикистонро бо ҳунар ва маҳорати худ шод хоҳад кард. чорабиниҳои муҳими категорияи ATP ва WTA оид ба теннис дар шабака инъикос мешаванд. масъулони теннис Ширали Қурбонзода, Мирхон Ҳусейнов, Фаридун Аттоев мебошад. гӯштини ҷудо низ аз зумраи варзиши писандидаи ҳамагон гардидааст, ки пайваста ҳамаи мусобиқаҳое, ки дар онҳо ҷудочиёни тоҷик ҳунарнамоӣ мекунанд, бо забони тоҷикӣ аз ҷониби гурӯҳи шореҳон Али Шариф, Муродали Тешаев ва Каримхон Беғматов шарҳу тавзеҳ дода мешаванд. این پول نشان می‌دهد نایب قهرمان گشتن جدای جهان از دستی شکرمحمد میرمحمدов شکست می‌خورد. ҷиҳати фарқкунандаи барномаҳои телевизиони варзиш аз дигар телевизионҳои Тоҷикистон маҳз дар ҳамин аст, ки аксари барномаҳо мустақиман нашр мегарданд. инро низ бояд зикр намуд, ки эфири мустақим аз журналист масъулияти
баландро талаб менамояд. Дар барномаи иттилоотии хабар ҳамчунин аз таҷрибаи иртиботҳои мустақим васеъ истифода мебаранд ки барномаро боз ҳам ҷаззобтар гардонидааст. Агар унсури асосии хабар ин оҷилият бошад, пас масъулони барнома кӯшиш мекунанд то ҳамаи хабарҳои муҳимро сари вақт ва ҳатто аз макони воқеа манзури бинандагон гардонанд. кишвар имрӯз ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе ба ҳам омаданд то ҳайати мунтахаби тоҷикистонро дастгирӣ ва ҷонибдорӣ намоянд. На танҳо кормандони эҷодӣ, балки ҳайати техникии телевизион дар ҷумҳурӣ назир надорад. Студияи нави сайёри телевизионӣ ки дар Осиёи марказӣ беҳтарин аст, пурра ба ихтиёри кормандони техникии муассиса вогузор шудааст. Студияи мазкур чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, минтақавӣ ва байналмилалиро бо сифати Full HD сабт ва ба таври мустақим пахш менамояд. пешравии варзиш яке аз омилҳои асосии имиҷи кишвар дар арсаи байналмилалӣ мебошад. Аз ин рӯ телевизиони варзиш таблиғи варзиш ва варзишгарони тоҷикро тарзе ба роҳ мондааст, то бинандагон тавонанд аз дастоварди варзишгари хурди деҳоти дурдаст сар карда то ҷоизаи олимпӣ огаҳӣ пайдо кунанд.